салом занҳо ва хоҳрони азиз, умедворам ки хубу тансиҳат ҳастед. дар навори имрӯза мехостам ки оиди барвақт таваллуд кардан, яъне чӣ сабаб мешавад ки зани ҳомиладор дар вақту соаташ таваллуд намекунад ва бармаҳал таваллуд мекунад. яъне 7 моҳа ҳолатҳое мешавад таваллуд мекунад, 8, 6 моҳа таваллуд мекунад. чӣ сабабҳо ва чӣ ҳолатҳо оварда мерасонад ба ин? бисёриҳо аллакай медонанд ки ҳомиладории пурра расидагӣ, яъне таваллудкунӣ дар вақту соат, ин аз ҳафтаи 36 боло то ҳафтаи 40 ҳомиладорӣ мебошад. яъне дар ҳамин вақту соат метавонад ки зан таваллуд кунад, хоҳ ҳафтаи 37 бошад, 38 бошад ё 39. ҳафтаи 41-42 ҳомиладорӣ назорати ҷиддиро талаб мекунад, чунки дар ин вақт обҳои назди тифлии кӯдак кам мешавад ва кӯдак метавонад ки дар батни модар зарар бинад. аз ҳамин сабаб 41-42 ҳафта бояд ки шумо дар назорати хоҳ духтури оилавӣ ё ин ки хоҳ духтури занона бошед, ки шуморо ҳамарӯза назорат кунад. таваллудкуние ки аз 36 ҳафта поён ба амал меояд, аллакай ба таваллудкунии бармаҳалӣ барвақтӣ дохил мешавад. чӣ ҳолат рух медиҳад ки зан барвақт таваллуд мекунад? ин якчанд сабабҳои худро дорад. якум сабаб ин стресс. ҳама гуна стресс, асабоният шудан, депрессия, ки дар вақти ҳомиладорӣ бениҳоят зиёд дида мешавад, метавонанд ки сабаби барвақт таваллуд кардани зан шавад. дуюм сабаб ин аз ҳад зиёд корҳои вазнинӣ кардан, яъне зани ҳомиладор худашро эҳтиёт намекунад, бениҳоят чизҳои вазнин мебардорад, ҳама вақт кори вазнин мекунад, истироҳати дар корӣ намекунад. ин низ метавонад ки яке аз сабабҳои барвақт таваллуд кардан шавад. сеюм ин истифода бурдани ғизоҳои камсифат, бесифат ва бевитамин, яъне миқдори муайяни витаминҳо ба организми зани ҳомиладор намедарояд. зани ҳомиладор метавонад ки аз камхунӣ азият кашад, аз гиповитаминоз азият кашад. ин низ метавонад ки яке аз сабабҳои барвақт таваллуд кардани зан шавад. чорум ин инфексияҳо, яъне ҳама гуна илтиҳобҳое ки дар организми зан ба амал меояд дар вақти ҳомиладорӣ. бисёриҳо медонанд ки дар вақти ҳомиладорӣ иммунитети зан суст мешавад ва иммунитети маҳвал низ метавонад ки бениҳоят паст шавад. аз ҳамин рӯ вақте ки шумо дар назорати духтури занона ҳастед, дар вақти ҳомиладорӣ ҳатман шумо бояд ки ташхисҳо гузаред. бисёри занҳо аз маҳбал ташхис гузаштан, яъне мазок споридан метарсанд, фикр мекунанд ки ба тифл зарар мерасонад. дар асл бошад ин хел нест. аз маҳбал ташхис гузаштан ё ин ки мазок споридан, агар бо забони дигар гӯем, ҳатмӣ ва зарур аст, чунки танҳо бо чунин восита шумо метавонед фаҳмидан ки дар организми шумо илтиҳоб ҳаст, яъне воспалительный процесс ҳаст ё ин ки не, кадом намуди инфексияҳо ҳаст, то ки онро бартараф кунед. агар ки шумо мазок наспоридед, табобат накардед онро дар вақти ҳомиладорӣ, метавонад ки тифли шумо зарар бинад ва инчунин сабаби барвақт таваллуд кардан шавад. сабаби панҷум ва аз ҳама асосӣ ин кӯтоҳ будани гарданаки бачадон. бо забони дигар ин исмика цервикальная недостаточность, яъне гарданаки бачадон кӯтоҳ аст. ҳангоме ки тифл калон мешавад, гарданаки бачадон қувват намекунад ки вазни тифлро бордошт кунад. аз ҳамин сабаб гарданаки бачадон кушода мешавад ва таваллуд кардани бармаҳалӣ ба амал меояд. ин яке аз сабабҳои асосии барвақт таваллуд кардан мебошад ва бениҳоят назорати ҷиддиро талаб мекунад. дар аввал ба зан тавсия медиҳанд ки бо доруҳои гормоналӣ гарданаки бачадонро мустаҳкам нигоҳ доранд. агар ки инчунин табобат фоида накард, ба зани ҳомиладор тавсия медиҳанд ё ин ки ҳалқаи гарданаки бачадон, бо забони русӣ мегӯянд ки писари, ё ин ки кальцо гузошта мешавад. агар ки кальцо низ фоида накард, ё ин ки гарданаки бачадонро медӯзанд. аз ҳар ду ҳолат яктаашро интихоб карда, кадомеш ки барои зан қулай аст, кадомеш ки барои зан фоиданоктар аст, ҳамонро интихоб карда мегузоранд. писари ё ин ки кальцо ё ин ки духтани гарданаки бачадон ба шумо кафолат медиҳад ки шумо то вақти даркорӣ тифли худро дар батни худ нигоҳ медоред. баъд аз оне ки шумо ба муҳлати муайян расидед, яъне то 36-37 ҳафтаи ҳомиладорӣ расидед, кальцо ё ин ки ҳамон ҳалқаро мегиранд. агар ки духтагӣ бошад гарданаки бачадон, онро мекушоянд ва ба шумо муҳлат медиҳанд ки то кадом вақт шумо бояд ки таваллуд кунед. чӣ тавр муайян карда мешавад ки гарданаки бачадон дар зани ҳомиладор кӯтоҳ аст? бояд ки дар вақти ҳомиладорӣ, вақте ки шумо скрининг мегузаред, ҳатман дарозаи гарданаки бачадон чен карда шавад, назорат карда шавад. ҳангоми ташхиси ультрасадо цервикометрия мекунед.
дида мешавад, ки дарозии гарданаки бачадон дар зани ҳомиладор на кам аз 3 сантиметр ё ин ки 30 миллиметр бошад. аз 3 сантиметр поён аллакай ин нишонаҳои норасоии гарданаки бачадон ё ин ки кӯтоҳ будани гарданаки бачадон аст. бояд ки болотар бошад. агар ки мушоҳида шуд ки гарданаки бачадон кӯтоҳ аст, шумо ҳар 2 ҳафта рафта аз ташхиси ултрасадо мегузаред, яъне цервикометрия мекунед. як сабаби дигар ин тест таваллуд кардан. яъне вақте ки шумо таваллуд кардед, аз якум ҳомиладориатон 3-4 моҳ гузаштаасту аллакай мехоҳед ки боз ҳомиладор шавед, таваллуд кунед. ин низ ба суст шудани гарданаки бачадон ё ин ки беқувват шудани гарданаки бачадон оварда мерасонад. аз ҳамин рӯ тавсия дода мешавад ки вақте ки шумо таваллуд мекунед, аз байн ақаллан 1.5 ё 2 сол гузарад. дар байни 1.5-2 сол организми шумо ба ҳолати пештара бармегардад. витаминҳои даркорие ки ҳаст ба организми шумо ворид мешавад, камхунии шумо бартараф мешавад, гарданаки бачадон ба қувват мешавад. агар ки шумо тезтар ҳомиладор шавед, ҳамаи ҳамин чизҳо ба ҳолати бадтар бармегардад, организми шумо беқувват мешавад. рехтани мӯи сар, дандонҳо, бусидани дандонҳо, беқувват шудани организм, сустии хоболудӣ, ҳамаи ҳолатҳо аз нав зиёд шудан мегирад. барои ҳамин вақте ки шумо таваллуд мекунед, дар аввал бояд фикри худатонро кунед ки организми худро аввал ба қувват кунед, баъд фикри ҳомиладориро кунед. стресс накунед, асабӣ нашавед, витаминҳои даркорӣ истифода баред. чӣ гуна илтиёбҳое ки дар организми шумо аст, яъне воспалительни процессҳо аст, инфексияҳо аст, онро бартараф кунед, баъд аллакай фикри дуюмбора ҳомиладор шуданро кунед. дар вақти ҳомиладорӣ чӣ қадаре ки ба духтури шумо дар кор аст ки шумо ташхиси ултрасадо гузаред, шумо бояд ки ҳамон қадар ташхиси ултрасадоро гузаред, чунки o'zi ягон хел зарар надорад ба тифли шумо. баръакс шумо муайян мекунед ки тифл дар кадом ҳолат аст, гарданаки бачадон дар кадом ҳолат аст. бисёриҳо метарсанд ҳам аз мазоқ споридан, ҳам аз ташхиси ултрасадо вақте ки аз маҳбал мекунанд. аз маҳбал кардан ташхиси ултрасадо ягон хел зарар на ба тифл, на ба зани ҳомиладор надорад. кадом вақт ҳангоме ки агар гарданаки бачадон кӯтоҳ бошад, ҳалқа гузошта мешавад. ҳалқа ё ин ки духтани гарданаки бачадон аз ҳафтаи 26-27 ҳомиладорӣ гузошта мешавад ва ҳафтаи 36-37 ҳомиладорӣ гирифта мешавад. ҳама ташхису тавсияҳое ки дар вақти ҳомиладорӣ тавсия дода мешаванд, ин ба фоидаи зани ҳомиладор аст, на ба зарар. чунки пешакӣ як чизро муайян кардан ва бартараф кардан, профилактика кардан беҳтар аст, дар ҳоле ки агар шумо дер кунед барои табобат. барои ҳамин занҳои муҳтарам, вақте ки шумо ҳомила мешед, аллакай бояд сари вақт рафта дар назорати духтури занона бошед. чӣ гуна ташхисҳое ки хоҳ аз маҳбал бошад, хоҳ аз хун бошад, чӣ гуна намуд скринингҳое аст ба шумо тавсия медиҳанд, бояд ҳамаи ҳамин чизҳоро гузаред ва чӣ гуна бемориҳое ки ҳаст, онҳоро пешгирӣ карда тавонед. умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.